вақтатуна сета чӣ ба тақсим кунед? Важне, срочне, неважне, несрочне. Ин чӣ гуфтаи гап? Ҳама зарури чӣ? А категория гуфтамонеташ. Дуюм дараҷа. Сеюмаша ҳамон коре ки аз вай шумо аз баҳраш буритам шудан мегирад. Накунетам меша, отказ кунетам меша. Мана мисол ҳамон чизҳои якум дараҷа мондан дар кор ки ино тақдири ту вобастагӣ дорад. Мана мисол забон омӯхтан тақдири шумо таъсираш мераса ё не? Аъло хондан тақдири шумо таъсираш мераса ё не? Бале, зато як бор меомӯзӣ, як умр истифода мекунӣ. Як ин ҳунар, мана мисол мошин ҳай кардан, ин ҳунар як бор меомӯзӣ, як умр истифода мекунӣ. Компютер истифода бурдан, компютер управлят кардан, программои компютер як бор меомӯзӣ, як умр истифода мебарӣ. Анамин чизҳои мо чизҳои якум дараҷа мегӯем. Якум дараҷа чӣ? Ҳамон чизҳое ки як бор ман метавонам омӯзам, не ки як ор ман ба фоидаш мерасад. Аввал ҳавай ба вақт ҷудо кардан дар кор. Китоб як бор мехонед, не ки ақлу идее ки дар китоб ҳаст, як умр шумо ба кор мекунад. Ҳамин чиз вақте ки ман аз хурда ҳамина тарбия кардам худамба, калон ки шудам, ман хел фаҳмидам ки ман бояд ки ё ки рафта кор мекунӣ, ё ки ту рафта бизнеси худата месозӣ. Ман фаҳмидам ки агар ман як бор ёд гирам бизнес сохтамба, бизнес сохтам як умр бояд ба ман даромад дода мегирад. Ҳамон корҳои якум дараҷа ҳамон кор аст ки як бор меомӯзӣ, як бор мекунӣ, не ки ҳазорҳо бор результат натиҷа мегирӣ.